ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз бо ҳамроҳии шумо як намуд пирог тайёр мекунем. Марҳамат, то охири видео бо мо бошед. Дар ин ҷо барои мо 5 дона тухм, 150 грамм шакар ва каме намак лозим аст. Ҳамаш бояд дар ҳарорати хона бошад. хуб дар муддати 10 дақиқа ё 15 дақиқа бо миксер хуб лад мезанем. хуб дар ин ҷо дӯстон боз барои мо 100 миллиграмм ширам бояд дар ҳарорати хона бошад ҳатман ва 100 миллиграмм равғани растанӣ. Ҳарду инҳоро низ хуб якҷоя мекунем. хуб дӯстон, дар ин ҷо мо анамихе ширу равғанро якҷоя кардем. хуб бо лопатка якҷоя мекунем. Дар ин ҷо аллакай тафтони мо гирён аст дар ҳарорати 180 градус. Пешакӣ бояд духовка гарм бошад. ва барои мо дар ин ҷо боз 250 грамм орд, ванилин ва 10 грамм разрехитил лозим аст. Ҳамаи онҳоро бо орд якҷоя карда баъд дар хамир омехта мекунем. ана дар ин ҷо анамихе орда ба 3 қисм ҷудо мекунем, ё ин ки 3 қошуқ 2 қошуқ андохта якҷоя мекунем. орда ҳамаша як бора намеандозем, барое ки ҳамон хамири мо нашинад. вақте ки орда анамихе хуб якҷоя кардем, дар ин ҷо боз барои мо 2 дона себ лозим аст. якташро ман пӯст кардам, реза кардам, яктаи дигааш бо пӯсташ. ва анамихе себро андохта дар хамир якҷоя мекунем. ана дар ин ҷо дӯстони азиз, пироги мо омода шуд. дар муддати 40 дақиқа пухта гирифтем. ман дар булааш какао кардам. шумо метавонед сахар пудра кунед, чизе ки ба шумо маъқул бошад. ана бо ҳамин тарз мо мебурем. хеле мулоимак омад, бо мазза омад. ҳатман шумо низ омода кунед. агар ба шумо писанд омада боша, ҳамон лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳатман падилитса кунед. то охири видео бо мо будед. раҳмати калон, ташаккури зиёд. дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз.